Ана бине қадама идомо дивандама дусмурода гӯшкунӣ ҷуни дилит медама. Ина Ҳасани чила кору борош ба ҳила якҷоя медироем обод кунем маҳфила якҷоя медироем обод кунем маҳфила. Хуш омадед. Якҷоя бошем хурсанд мекунем дила вақти дусмурод якҷоя хурсанд мекунем лубои дила ина маҳкам кунан дара шикоф кунем яксара. Қадам ҳамин домоди вандам дар хок почаш гардам омад акаи қадам қати апаи Ҷамила пеши Ҳасани чила обод мекунанд маҳфила ати надорем гила. Салом акаи қадамҷон қадамҷони дилуҷон бурутон зеб мета пас янам хин мон ай марака қади намон я ака ахранай Ҷамилаҷони ширишки каминуште Ҷамила اسم بدریم و ندریم داریم اسم بگذرانیم салом бародарони азизу гиромӣ. Намо ҳунармандон дар барномаи Фаррухи Ашурзод маҳфила мекунем обод. На бобои Мерган қадамҷон қати арган ҳамин мардумро ҳар чӣ меган пускай мон ки биган дуо бигиран ай бобои Мерган гӯш кунан таи бардоштани навохтани арган акай қадам дам ба дам фигурашон кеша ранги вандам ва биган ки қадам дар хоки под гардам. Шумо нағз бардам бобои Мерган. Ҳай боши Ҳасанҷони Мерган Ҳасанҷони Мерган. Ана бобои Мерган қади ҷурони мо иҷа разбор ташкил карда буд, ҳеч кадарак надорад. Ҷанг моро Фаррух Ашурзод ҷанг андохта мо қариб ҳамин саҳар ёвон бурам касаи бобои Мерган бигирем ман кӯчида душанбе рафтагиам ёвон штат штат штат. Э одами светӣ иқа свет наметӣ? Гӯш кун, ман дар соли нав светон метам ҳар шав. Соли нав муборак бод дусмурод сарка дарав. Тамом тамом тамом. Ман улкаи светӣ мара як буса намедиҳӣ. Ина ини духтараки зебо ана ана дар инҷа ина Эраҷи Орзу ина устод Қадами Қурбон. Салом алейкум. Чиё гуфтанӣ дари дири ҷои Новый год? Новый год ҷурай мошин Худо моро дод буга ака. Дар соли Новый год Худованд моро дод. Ана ҷурай мошин ама зинда бод. Ин ҷадам одами светӣ буда. Қадами советия. Свет наметӣ? Метам метам чӣ светон метам светон метам як сарфакорона истифода барам. Таре аз беуда ономо кулчат рам дар кора кулчат дар кор нест. Ина ҳар шумо хебесен як фото селфитон кунам. Қувваи барқро сарфакорона истифода баред. Дар соли 2021 шароит мешавад ништияк. Инама баранда. Ака қадам дар соли нав чор зора барои мухлисони азизат. Бисёр сармаланд бошад. Бисёр ами одама кофтеста. Чаро ин одам популярни душанбелай фаҳм кардем. Ҳамашон ханда бошад. Барои мардуми шарифи Ӯзбекистон ки шуморо дӯст медоранд, чанд моҳ моро занг занд, аҳоли шумо бохабар шуданд. Ҳа мо ҳам муборак шавад. Ана дар асри 21 дар соли 2021 чӣ таманне доред? Сурудои нави Қадами Қурбонро интизор шаванд. Салом бишед. О дар эфир дута кефир. Оҳ султони қалбам ту ҳастӣ ту ҳастӣ дарвозаҳои дилам ро шикастӣ.